Ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон. Бародару хоҳари азизам, инсони муъмин ва мусалмон дар ҳама ҳолат танҳо ва танҳо бояд аз Аллоҳ битарсад. Аз ҳеҷ чиз ва аз ҳеҷ каси дигар бояд натарсад. Дар ин рӯзҳое ки ин вабо, ин вируси корона дар ҳоли паҳншавӣ аст, бисёриҳо дар ҳолати тарсу ҳарос, хавфу хатар ва ваҳм қарор гирифтаанд. Бародару хоҳари азизам, шоистаи инсони муъмин ва мусалмон ин нест ки чунин кунад, чунки Аллоҳ таоло дар Қуръони азимушшаън мефармояд ки астаизу биллаҳ: қул инна ал-амра куллаҳу лиллаҳ. Бигӯ ин ки тамоми умур ва тамоми корҳо ҳамааш дар дасти Аллоҳ аст. Инсони муъмин ва мусалмон ҳамаро бояд аз Аллоҳ бубинад ва танҳо ба Аллоҳ таваккал дошта бошад ва яқини комил ба Аллоҳ дошта бошад. Аллоҳ таоло чӣ зебо мефармояд: астаизу биллаҳ: ва ман ятаваккал ала Аллоҳи фаҳува ҳасбуҳ. Ва ҳар инсоне ки бар Аллоҳ таваккал мекунад, Аллоҳ ӯро басанда аст. Аллоҳ ӯро басанда аст аз ҳама чиз, аз ҳама тарс, аз ҳама гуна хавфу хатар. Аллоҳ инсонро басанда аст. Агар инсон воқеан ба Аллоҳ таваккал бикунад, Аллоҳ ӯро басанда аст аз ҳама чиз. Ва ҳамчунин Аллоҳ таоло дар ҷои дигар мефармояд: қул ла амлику линафси нафъан вала дарра илла ма шаа Аллоҳ. Бигӯ ки ман барои худ ҳеҷ манфиат ва ҳеҷ зарареро соҳиб нестам ҷуз оне ки Аллоҳ хостааст. Ва ҳамчунин дар ҷои дигар мефармояд Аллоҳ таоло: қул лан юсибана илла ма катаба Аллоҳу лана. Бигӯ бар мо намерасад ҷуз оне ки Аллоҳ дар тақдири мо навиштааст. Дар ҳоле ки мо яқини комил дорем ки ҳама чиз дар дасти Аллоҳ аст, ризқи мо дар дасти Аллоҳ аст, некӣ ва бадӣ дар дасти Аллоҳ аст, ҷаннат ва дӯзах дар дасти Аллоҳ аст ва марг низ дар дасти Аллоҳ аст. Пас барои чӣ ин қадар хавф, ин қадар тарсу ҳарос ва ваҳм? Инсони муъмин ва мусалмон бо хондан ва шунидани ин ояҳо бояд ки дилашро аз ҳама гуна хавфу хатар ва аз ҳама гуна ваҳм озод бисозад. Ҳазрати Оиша разияллоҳу анҳо, ҳамсари паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва модари муъминин, дар ҳадисе мефармояд: саалту расулаллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам ани ттоун. Аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар бораи тоун ва ин вабо пурсон шуданд. фаахбарани аннаҳу азабун ябъасуҳу Аллоҳу ала ман яшоъ. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба модарамон ҳазрати Оиша хабар доданд ин ки вабо ва тоун як азобест ки Аллоҳ таоло ба ҳар ки бихоҳад онро равон мекунад. Ва анна Аллоҳа ҷаалаҳу раҳматан лилмуъминин. Ва ин ки Аллоҳ таоло инро, яъне ин ваборо, раҳмат барои муъминон қарор додааст. лайса мин аҳадин يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. رواه البخاري. و اینکه الله تعالی این وبا را رحمت برای مؤمنان قرار داده است و هر مؤمنی که دچار این وبا گشت و در شهرش باقی ماند و صبر کرد و از الله امید پاداش کرد و این را یقین دانست این که هیچ مصیبت بر او نمیرسد جز آنی که الله در تقدیرش نوشته است، در چنین حال اگر کار با او رخ داد اجر و ثواب شهید نصیبش میگردد. روایت بخاری است. برای چی اینقدر وهم؟ انسان مسلمان باید جز از الله از کسی دیگر و از چیزی دیگر نترسد. بالاخره ملک ملک الله است، زمین و آسمان ها از آن الله است. پادشاه مطلق الله رب العزت و الجلال است. هر گونه ای که بخواهد همان گونه در ملکش تصرف می کند. شیخ عطار چه خوب می فرماید: او سلطان هر چه خواهد آن کند، عالمی را در دم ویران کند. آن یکی پوشیده سنجاب و سمور، وان دیگر خفته برهنه در تنور. آن یکی را اره بر سر می نهد، دیگری را تاج بر سر می نهد. هر چی بخواهد آن می کند الله تعالی. بنابر همین انسان مؤمن و مسلمان خود را از همه این وهم و ترس و هراس آزاد کرده بر الله توکل می کند. البته ناگفته نماند که توصیه هایی که متخصصان از جمله شستن دست ها و پاکیزگی وصیت می کنند باید رعایت شوند، اما نه اینکه آن ترس و هراسی که در دل مردم جای گرفته است ما آن را در دل خود جای بدهیم. و همچنین دعاهای رسول الله صلی الله علیه و سلم را فراموش نسازیم و پیوسته این دعاها را بخوانیم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. همچنین أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. و همچنین أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما أجد وأحاضر. و همچنین این دعا را نیز بخوانیم: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله تعالی من و شما و تمام مسلمانان را از این وبا نگهبان باشد. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.